салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали олмонии содда. мавзӯи имрӯзаи мо партитсип мебошад, яъне сифати феълӣ. сифатҳое ки аз феъл сохта шудаанд ба монанди нигоҳ мекунем хандидан, яъне феъл аст. агар мо онро сифат кунем хандон, ё гиристан феъл аст гирён, давидан феъл аст, агар сифат кунем давон, ё паридан парон. умуман ду намуди партитсип вуҷуд дорад: партитсип 1 ва партитсип 2. дар дарси имрӯза мо бо шумо партитсип 1-ро дида мебароем. дар партитсип 1 феъл фаъол аст, маънои айни ҳол, айни замонро, яъне дар ҷараён буданро мефаҳмонад. мисол: Das Baby liegt lachend, яъне кӯдак хандон нишастааст. феъли мо liegen аст ва сифати мо lachend, яъне хандон. ё Das weinende Kind, кӯдаки гирён. яъне дар ин ду ҷумла сифатҳо актив ҳастанд, яъне дар ҷараён ҳаст. дар якеаш кӯдак ҳоло ҳам гирья карда истодааст, дар дигараш ҳоло ҳам хандида истодааст. партитсипҳо ҳамчун сифат истифода бурда мешавад ва дар падежҳо мисли сифат тасриф мешавад. як мисол бо сифат ва партитсип барои муқоиса ҳозир гирифта нигоҳ мекунем. Ich sehe das rote Auto, яъне нигоҳ мекунем, дар ин ҷо сифати мо рот аст, яъне сурх. ман мошини сурхро мебинам. тасриф кардем, сифатро тасриф кардем. дар мисоли навбатӣ ҳозир мо яъне сифати феълиро тасриф мекунем, партитсипро. Ich sehe das fahrende Auto, ман мошини рафта истодаро мебинам, яъне мошине ки актив аст, яъне дар ҷараён аст, ҳоло ҳаракаташро бас накардааст, рафта истодааст, мебинам. инак партитсип 1 чӣ гуна ба вуҷуд меояд, яъне чӣ гуна онро месозанд. дар шакли масдарии феъл пасванди де илова карда мешавад ва маънои гуфта будем ки фаъол будани сифатро мефаҳмонад. инак барои бештар фаҳмидан ба шумо якчанд мисолҳо мебиёрем. инак якчанд мисол дар падежҳо. дар номинатив: Das fahrende Auto, мошини рафта истода. Ein fahrendes Auto, як мошини рафта истода. ё ин ки mein fahrendes Auto, мошини ман, яъне рафта истода. дар аккузатив: Wir kaufen den rollenden Ball, мо тӯпи ғелонро мехарем, яъне тӯпе ки ғелон аст ҳамонро мехарем. Ich liebe diese lachende Frau, ман ин зани хандида истодаро дӯст медорам, яъне зан ҳоло ҳам хандида истодааст. дар датив: hilft dem weinenden Kind, ӯ ба кӯдаки гирён ёрдам мекунад. умедворам мавзӯи имрӯза ба шумо фаҳмо буд. оиди партитсип 2 дар мавзӯи навбатӣ ба шумо суҳбат хоҳем кард. хонаободу сарбаланд бошед. чус!